ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони сомонаи давраи офисиал. Дӯстони азиз, дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳои нав равон кардан. Мо қабул кардем ба шумо пешниҳод мекунем ба нархҳои арзон. Агар шумо ҳам бародари азиз хона, мошин, замин, квартира, умуман чизе барои фурӯши реклама дошта бошед, дар ҳамин WhatsApp дарои экранда равон кунед. Мо дар видеоҳои оянда дар реклама мегузорем. Бародари азиз, аз ҳама шумо хоҳиш, ҳамин я лайки бобогира биҷихен. Лайк абиҷи ба канал подписаться ки мошинҳои нав маладёж нира. Фақат ваз, даево, ҳамун мошинҳое ки барои шумо мисол бисётар лозиме, мо ҳаракат мекунем, пешниҳод мекунем. Дастгириш кунед, дастгиришон пешравӣ кор мешавад. Дар комментария фикрҳои худтонро бинависед. Кадом намуди мошинҳо лозим аст? Баъд бародарат нашод реклама дар ҳамун WhatsApp бинависед фақат. Дар комментария мошин реклама мекунем, хел нанависед. Аз ҳама шумо илтимос хоҳиш. дар WhatsApp муроҷиат кунед, мо ҳама вақт шумо дастгирӣ мекунем. мегзарам ба элини мошинҳо. ҳама шумо тамошои фароғат шунед.